бозори корвон тарин толори мебел, калонтарин толори мебел. ин ахири корвон зданиё навсохтагӣ. рутобхона толори мебел будагӣ. бозори корвон хуб асту арзон. тухиёи гизала дорем. духиёи гизала дорам мега. чилай зимистон диди харбузара тоҷикистона диди. зданиёи нав корвон. бозори корвон ҳамаи чизаш арзон. наметавонам қолинфурӯшо точка қолинфурӯшо. қурута бинен, қурутои тоҷикистон сател шабин, сателш хател. Яна зданера да корвон нав кардесиян. 7 этажа мешида. Gili beri şabin. Korvon City.
Ко пишти Корвон Сити домои нав кардестиям. Навгонӣ. Гувара да биё. Ки гуваро ай чанд сум сар нишон ака? Ай чанд сум сар нишон? Ай 250 сум. 250 сомон то чанд сума? То 700 сомона. инҷа қолин будагӣ. Бух тавақ. каси шакаро ана бибина тавақ буда. Дена қолино. Миллион намуди қолинай. Қолина бу. Миллион намуди қолина. сандуқҳои туёна. чизои туёна сандуқҳо. Курпачои чаги алде? сандуқҳои туёна любой намудаш ҳастанд. акай сандуқҳо то ай чанд суманд? ё ай 550 сум 600 сум сандуқҳо сар мешаванд. сандуқҳои туёна. ина шифонерам. ин шифонер сафеди чанд пула ака? қати диван 6000 сомон ай худаш тоқа 3000 гуфтем 3000 сомон. уношам ҳам хел нарха? 3.5 хчон тоқа қати диваншу комплект бо 7000 будагиҳо унош. ин сафеди 6000 қати диванаш. бо оина дорам ба фирам хел. свети диван пиванаш ҳам ҳамин свет. Любой цвета дорем. 6 намуд свет дорем. Фаҳмам. аввали корбонда. анам здани барои мошин ҷои мошинфурӯшӣ мешидагӣ. ана ҳамон навгония нав ташкил кардан соз карда. Ne, assim, com